Файзҷон, салому алайкум. Алайкум салом. Сар мекунем навора аз тарафи Нурободи нав. Ку гап заягум чи бародар ина микрофона ба шумо метем. Чи гап занам охин ин ама ҳози ами. Карбида омадем на ба ин тарафи Нуробод сари коша поша гиҷоа. Аллоҳ. Ина рафтаем майда роҳ ба суи Шанбе. Сафар. Худо хоҳад. Сафар дорем ба Шанбе. Ба машини хидмон мерем. Мур заправка буд наша? Газа? Не, газа. Бояд мерем ягон ҷо газ бизанем. Ҳай, раврура ба пурагӣ наворбардорӣ мекунем. Чойхона ва ошхонаро. Ана ҷое ки чанд қай ки тонистем иншоалло наворбардорӣ мекунем. Ин навори мо баъд аз навори рашта я? Баъд аз ғарм. Навори рашт мо Нуробода мегзарем бародаро. Бо диққат тамошо кунем. аз Нуробод сар карда то мардуми Нуробод дастгирии шумо пешравии мо ҳатман подписатсия лайка дар ҳами бародари мо фуромӯш накунед ва канали ин бародар Файзи Рашти мо дар ҳастаи канали Файзи Рашти тамоми минтақаи Рашта иншоалло навбардорӣ мекунад дар он каналш мегузорад то ки шумо бидроед тамошо кунед ва роҳат кунед истироҳат кунед биен ҳами тарафо бародаро тамошо ғарма ба пурагӣ тамошо кунед агар ҷойша ки мо успеҳ накунем навбардорӣ накунем Файзи Рашти ҳама ҷоро навбардорӣ мекунед албатта яке аз беҳтарин блогерои ноҳияи Рашт аст албатта